масъулони соҳа яке аз сабабҳои аслии тамбашавии нақлиёт дар кӯчаҳои шаҳри душанберо агар сол то сол зиёд шудани нақлиёт мегӯянд, аз ҷониби дигар дар солҳои ахир ворид шудани нақлиётҳоеро ки ба кашонидани мусофирон аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба пойтахт машғуланд, сабаби аслии ин тамбашавиҳо медонанд. барои бартараф кардани ин мушкилиҳо дар як соли ахир ҳукумати шаҳри душанбе як қатор роҳҳои дохили шаҳриро ки рафту омади нақлиёт бештар буд, таъмиру навсозӣ намуданд. аз рӯзи таҳлили коршиносон яке аз омилҳои асосии тамбашавии воситаҳои нақлиёт ин сол ба сол бемайлон афзудани шумораи воситаҳои нақлиёт ба ҳисоб меравад ва вобаста аз ин дар баробаре ки шумораи воситаҳои нақлиёт афзуда истодааст дар ҷумҳурии мо, имрӯз бинед ки яке аз самтҳои асосии сиёсати давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ин ба меъёрҳои байналмилалӣ баробар кардани ҳоллои роҳҳои автомобилгар ва иншоотҳои роҳ мебошад. бинед ки фақат дар як самт 5 хати ҳаракат сохта шудааст. агар дар 2 самт гирем, дар кӯчаи Ҷабор Расулов имрӯз 10 самти ҳаракат аст, 10 хати ҳаракат аст. имрӯз вобаста аз афзудани шумораи воситаҳои нақлиёт, ҳолати роҳҳои автомобилгар ва параметрҳои онҳо ва ченакҳои онҳо ба талаботҳои стандартҳои байналмилалӣ баробар шуда истоданд. ба ҳамагон маълум аст ки то як соли пеш ронандагони нақлиётҳои мусофиркаше ки аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба шаҳри душанбе мусофир мекашониданд, ба маркази шаҳр омада рафту омадро барои дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ мушкил менамуданд. ҳамзамон дар ҳолати ворид шудани нақлиёти зиёд ба маркази шаҳр, ҳолатҳои тамбашавӣ низ зиёд ба назар мерасид, чун ронандагон ҳар куҷое ки рост меомад ҷамъ шуда ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мусофир мегирифтанд. дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри душанбе ҷиҳати ба танзим даровардани фаъолияти нақлиёт, алалхусус нақлиёти мусофиркаш, корҳои нозиротӣ ба роҳ монда шуданд ва ҳамарӯза ҳам дар алоҳидагӣ ва ҳам дар якҷоягӣ бо дигар мақомотҳои назоратӣ аз ҷумла бо бозрасии давлатии автомобилӣ, мақомоти душанбе нақлиёт хадамотрасон ва дигар мақомотҳои марбутаи шаҳри душанбе корҳои нозиротӣ рейдо якҷоя муштарак гузаронида мешаванд ва бобати пешгирӣ намудани тамбашавӣ, ҳолатҳои тамбашавӣ дар роҳҳои автомобилгард албатта ки чораҳои мушаххас андешида мешаванд. агар дар муқоиса мо бинем нисбати солҳои гузашта, нисбати пештар ҷиҳати ба танзим даровардани фаъолияти воситаҳои нақлиёт ё ин ки тамбашавӣ дар аксарияти минтақаҳои шаҳри душанбе ба эътидол омадааст, ҷиҳати аз байн бурдани таваққуфгоҳии ғайриқонунӣ корҳои назарраси ба анҷом расонида шуданд. маҳз бояд ибрози ақида намуд ки чунин нуқтаҳо дар назди бозори Саховат, дар назди марказҳои савдо, дар назди раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ва дигар минтақаҳои шаҳри душанбе пайваста корҳои нозиротӣ гузаронда шуда истоданд. вале дар як соли ахир дар назди 4 дарвозаи шаҳри душанбе терминалҳои замонавӣ сохта шуд ки ронандагон бе ворид шудан ба маркази пойтахт метавонанд мусофиронро аз ин терминалҳо ба самтҳои зарурӣ бубаранд ва ҳоло дар дохили шаҳр тамоми чунин нуқтаҳо ки пештар ронандагони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҷамъ шуда мусофир мекашониданд, бартараф карда шуданд. махсусан ин нуқтаҳо солҳои пеш дар назди бозорҳои калони шаҳри душанбе зиёд ба назар мерасид. истгоҳҳое ки ғайриқонунӣ ба самти шаҳри Кӯлоб мусофирон аз гардиши Саховат ва автоцентр яъне савор шуда мерафтанд, ин таваққуфгоҳҳои ғайриқонунӣ барҳам дода шуданд. дар ин ҷоҳо назорат аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ва раёсати хадамот давлатӣ яъне ҳама рӯза баром монда шудааст ва аз фурсати муносиб истифода бурда хоҳиш мекунам ки мусофироне ки ба тарафи самти минтақаи Қорғонтепа ва минтақаи Кӯлоб яъне сафар мекунанд, ҳозир ҷои саворшавии аниқ карда шудааст. самти минтақаи Кӯлоб яъне аз тарафи истгоҳе ки дар 7 километр ҷойгир аст яъне баром монда шудааст.
ин ҳам дар ҳоле аст ки кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ва дигар сохторҳои танзимкунандаи соҳаи нақлиёт мегӯянд бо вуҷуди фаъолияти терминалҳои замонавӣ дар назди чор дарвозаи шаҳри душанбе ҳоло ҳам ба назар мерасад ки баъзе ронандагони нақлиётҳои мусофиркашонӣ аз шаҳру ноҳияҳо кӯшиш мекунанд то маркази шаҳри душанбе биёянд. дар чунин ҳолат онҳо боз ҳам сабаби танбашавии нақлиёт дар шаҳр мегарданд. дар маҳаллаҳое ки зичии аҳолишон зиёд аст ва сабаби пайдо шудани анбӯҳи мусофирон мегарданд, аз тарафи кормандони муассиса бо намояндагони корхонаҳои коммуналӣ ва ҷамъиятҳои нақлиётии мусофирбар навбатдорӣ ташкил карда шудааст. аз он ҷумла дар маҳаллаҳои зарафшон 1, зарафшон 2, завлисо, назди қарияи боло, хиёбони исмоили сомонӣ, майдони сарҳадчиён, назди сирки давлатӣ, маҳаллаи гиплазем, назди бозорҳои балх, саховат, корвон ва олами китоб гурӯҳҳои назоратӣ чиқе ки ман номбар кардам ҳамарӯза тибқи ҷадвали тасдиқ гардида аз соатҳои 6:30 то 8:30 пагоҳӣ, аз соатҳои 11 то 14:00 ва аз соати 16 то 19:30 бегоҳӣ навбатдорӣ мекунад. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ҳама кӯчаи хиёбонҳои шаҳри душанберо муоина намуданд ва ҷойҳо ва минтақаҳое ки дар он ҷо танбашавии воситаҳои нақлиёт ба амал меояд муайян карда шуд ки зиёда аз 113 минтақа ҳаст ки дар он ҷо ҷамъшавии воситаҳои нақлиёт ба амал мебарад танбашавӣ ва вобаста аз анамин барои пешгирии танбашавии воситаҳои нақлиёт дар ҳамон ҷо аломатҳои роҳ таваққуф манъ аст насб карда мешавад ва имрӯз корхонаи махсусе ки дар назди раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ҳаст ба насб кардани аломатҳои роҳ сар карда. ба иттилои мақомоти дахлдор ҳамасола нисбати ҳазорон чунин ронандагон парвандаҳои маъмурӣ барои вайрон кардани қонуну қоидаи ҳаракат дар роҳ кушода шуда ин ронандагон ҷаримабандӣ карда мешаванд. ҳар як иштирокчии ҳаракат дар роҳ махсусан ронандагон бояд ки дар доираи талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ кору фаъолият кунанд, яъне ки талаботҳои қоидаи ҳаракат дар роҳро бо пуррагӣ иҷроиша таъмин намоянд. мутаассифона баъзе ронандагони манами таксиҳое ки ғайриқонунӣ фаъолият мекунанд ман ҳамун худсарона ба дохили шаҳр ворид шуда аз ин ё он маҳалли шаҳр шаҳрвандона гирифта ба дигар ноҳияҳое ки дар гирди атрофи шаҳри душанбе қарор доранд дастрас мекунанд. ҳарчанд масъалаи терминалҳои мусофиркашонӣ дар ҳудуди шаҳри душанбе ҳал шудааст, вале ба иттилои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон фаъолияти аксари терминалҳои мусофирбарӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ба талабот ҷавобгӯй намебошад. дар ин терминалҳо шароитҳои оддитарин барои ронандагон ва мусофирон муҳайё карда нашудааст. дар онҳо нуқтаҳои махсуси хизматрасониҳои техникӣ амал намекунад. назорат ва хизматрасониҳои техникии ҳаррӯзаи пеш аз сафарии воситаҳои нақлиёти мусофирбар амалӣ намегардад. таъмини риояи бехатарӣ, ҳамлу нақли мусофирон, гузаронидани муоинаи тиббии пеш аз сафари ронандагон ба таври зарурӣ ба роҳ монда нашудааст. дар ҳафти сабти барнома аз ҳолати терминалҳои шаҳри турсунзода, ноҳияи шаҳри нав ва шаҳри ҳисор дидан намудем. ин садои ронандеест ки аз шаҳри турсунзода ба шаҳри душанбе мусофир мекашонад. ӯ ва садҳо монанди ӯ ронандагон на аз терминалҳое ки дар ҳудуди ин шаҳр мавҷуд ҳастанд, балки маркази шаҳрро барои гирифтани мусофирон истифода мекунанд. чирокашҳое ки дар маркази шаҳри турсунзода фаъолият мекунанд аз ин минтақа ба дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мусофир мекашонанд ва хизматрасонӣ мекунанд ва ҳамгунае ки бинанда мебинанд дар пай фаъолияти ин ронандагон дар ин минтақаи роҳҳо банд шуданд ва ҳолати танбашавӣ вуҷуд дорад. ҳамзамон дар пай фаъолияти ин ронандагон барои дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ хатар ва монеаҳо эҷод мекунанд.
дар рафти сабти барнома дида мешуд ки дар пайи фаъолияти ин ронандагон дар ин минтақа умуман қонуну қоидаи ҳаракат дар роҳ риоя кардан намешуд. масъулони шаҳр мегӯянд онҳо барои бурдани ин ронандагон то терминали нав ки аз шаҳр дар масофаи бештар аз 1 километр қарор дорад тамоми чораҳоро андешиданд. ҳатто автобусҳои ройгон аз ин ҷо то терминал роҳандозӣ намуданд, вале боз ҳам ронандагони мусофиркаш аз ҳамин минтақа мусофир мегиранд. ба гуфтаи ронандагон ин минтақа ба бозор наздик асту пайдо кардани мусофирон осонтар аст. ба иттилои мақомоти дахлдор чандин маротиба ин ронандагонро ҷаримабандӣ низ кардаанд. воқеан ҳамагӣ 1 километр дуртар аз ин шаҳр терминали нав мавҷуд аст, вале холиву беодам аст. баҳонаи ронандагон ҳам ин аст ки дар минтақае ки терминал мавҷуд аст пайдо кардани мусофирон мушкил ё ғайриимкон аст. аксари ронандагон аз омадан ба ин терминалҳо худдорӣ мекунанд, чунки ин терминалҳо аз маркази шаҳрҳо дуртар сохта шуданд. агар терминал дар шаҳри турсунзода аз шаҳр каме дуртар сохта шуда буд, вале масъулони ноҳияи шаҳри нав мегӯянд онҳо баъди ба истифода додани роҳи душанбе турсунзода дар шафати ин роҳ масоҳати 38 га заминро барои терминал омода намуданд ки мусофирон ва ронандагон метавонанд аз ин терминал истифода намоянд. ҳадафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, ҳадафи давлати тоҷикистон, ҳадафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки зиндагии шоистаю арзандаи ҳар фарди тоҷикистон мебошад, баҳри он имрӯз дар тамоми гӯшаву канори мамлакат барои беҳтар кардани шароити мардум корҳои назаррас анҷом дода шуда истодааст. бахусус боиси ифтихор аст, боиси сарбаландӣ аст ки имрӯз роҳи душанбе турсунзода ки ҳудуди ноҳияи шаҳрнавро убур мекунад аз нав таҷдид гардид ва барои мусофирон, барои ронандагон як шароити хуб фароҳам омад. аз ҳамин хотир мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия баъди ба анҷом расидани таҷдиди роҳи калон дар шафати роҳ терминал дар масоҳати 038 га сохта ба истифода доданд ки имрӯз ҳам ҷои бехатар аст, ҳам ҷои яктарафа аст барои мусофирон, ҳам барои нақлиёт ки имрӯз мардум бемалол аз он ҷо ба мошинҳо савор шуда ба манзилҳои худ рафта мерасанд. боиси таассуф аст ки баъзе ронандагон дар вақти аз чашми кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дур мондан қонуну қоидаи ҳаракат дар роҳро риоя намекунанд ва баъзе ронандагон кӯшиш мекарданд ки аз ҷойҳои номуайян ва мамнӯъ буда низ мусофир бигиранд. таксиронҳо ё кирокашҳое ки аз ин минтақа ба шаҳри душанбе, шаҳри ҳисор мусофир мекашонанд, онҳо мусофиронро аз ин минтақаеро савор мекунанд ки барои дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ хатар ва монеаҳо эҷод мекунанд. ҳарчанд ки аз ин минтақа то нуқтае ки ҳамчун терминал муайян шудааст ҳамагӣ 20 метр роҳ аст. дар ҳамин ҳол масъулини ноҳияи шаҳри нав мегӯянд аз пушти қонуншиканиҳои чунин ронандагон ки аз самти душанбе тарафи шаҳри турсунзода ё баръакс сафар менамоянду кӯшиш мекунанд аз ҷойҳои мамнӯъ мусофир бигиранд, аз ҳама бештар сокинони ин ноҳия зарар мебинанд, чун дар ин минтақа гузаргоҳи одамон аст ва ин амали ронандагони қонуншикан мушкилии пиёдагардонро бештар мекунад. албатта баъзан аз тарафи ронандагоне ки аз шаҳри турсунзода ба самти душанбе ҳаракат мекунанд ё ки аз тарафи шаҳри душанбе ба самти шаҳри турсунзода ҳаракат мекунанд, баъзе қонунвайронкуниҳо дида мешавад. зеро онҳо аз терминали мо истифода намебаранд, аз роҳ аз куҷое ки хоҳанд мусофиронро ба мошин савор карда ба ҷои даркоришон раҳсипор мекунанд ки ин тартиби кори моро вайрон мекунад.
در شهر حصار هم اگرچه وضعیت نسبت به سالهای پیشین بد نبود، ولی جای داشتند حالت‌هایی که رانندگان نقلیات خرد مسافرکش که به سمت شهر دوشنبه مسافر می‌جستند از ترمینالی که در مرکز این شهر بود استفاده نمی‌کردند. آنها در شفت راه‌ها ایستاده مسافر می‌شناندند. باعث ذکر است که هیچ یکی از ترمینال هایی که به چشم رسید به طلبات ضمانت جوابگوی نبودند. امسال که در تاجیکستان سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی اعلان شده است، پس مسئولین شهر و ناحیه ها را ضرور است که ترمینال های مسافرکشانیشان را به طلبات ضمانت جوابگوی نمایند، چون ترمینال این دروازه هر شهر و ناحیه است و اولین جایی که یک مهمان یا سیاح از آن دیدن میکند این ترمینال خواهد بود.